салом дӯстонам. Чун аз Google Play бисёр истифода мебарем ва баъзан мешавад назарамон ба замимаҳои тоҷикӣ дар меафтад. Аз ин бармеояд ки вақтҳои охир хеле замимаҳои бисёр бо забони тоҷикӣ низ нашр шуда истодаанд ва ба истифода хеле муфид ҳам ҳастанд ва хело гӯем масъалаҳоро ҳал мекунанд ва баъзе аз онҳоро айни ҳол дида мебароем. Табрикнома барномаест барои касеро табрик кардан бо забони тоҷикӣ. Албатта хубияш дар он аст ки ба ҳамаи табрикот бо забони тоҷикӣ, чун касеро табрик карданӣ шудед, метавонед ҳар бор ба интернет ворид шуд табрикоти нав ба нав наёфта аз ин гӯем лоиҳа истифода бурда бошед. Зодрӯз ба ҳар гӯем иду айём, рӯзҳои касбӣ ва ғайра албатта истифода баред. Дигар барнома ин пойтахтҳо ва харитаи ҷаҳон. Албатта барои онҳое ки ҷуғрофия меомӯзанд хеле хуб аст, лекин дар шарҳҳо, комментариҳо омадааст ки баъзе нуқсонҳо ва хатогиҳо ҷой дорад. Албатта шояд дар оянда муҳаррирони барнома онро ислоҳ кунанд. яъне маълумот оиди кишварҳо, давлатҳо албатта инҷо ҷой варда шудааст. дар идома саволҳои мантиқӣ албатта барои гӯем вақтгузаронӣ ва ҳам обу тоби гӯем майна хеле чизи муфид аст. Лоиҳа инҷо ба саволҳои аҷоиб ҷавоб меёбед ва аз маълумотҳои нав огаҳ мешавед. Хеле муфид аст. яъне ин ҳам барои хурдсолон, ҳам барои калонсолон баҳри ташаккули зеҳнӣ албатта метавонад хуб кор кунад. дар идомаи саволҳои мантиқӣ албатта хуб мешуд оиди чистонҳо суҳбат кунем, ки ин низ чун дар гӯем компания бо дӯстон ҷамъ шудед, албатта чистонҳо барои вақтгузаронӣ хеле хуш аст. дар идома оиди номҳо суҳбат мекунем, яъне чун маънии номро донистан албатта хуб аст ва ҳатмӣ аст ки шумо албатта номи худро маънияшро дониста бошед ва чун гӯем тифли навзод ба дунё омад, ҳатман ба ӯ ном мекобанд ва тариқи ин барнома метавонед номи ба худ хосро ёфта номгузорӣ карда бошед. касоне ки гӯем тафсири китобӣ ё ин ки коғазии конститутсияро надоранд ё ин ки мехоҳанд ки доимо дар киссаашон бошад, метавонед аз тафсири электронии он истифода бурда бошед. чун аз конститутсия ҳарф задем, албатта инҷо кодексҳои ҷумҳурии Тоҷикистон низ хеле муфид мебошад, чун донистани гӯем ҳуқуқҳои худ, уҳдодориҳои худ хеле хуб аст ва дар бисёр ҳолатҳо шуморо гӯем аз бисёр мушкилиҳо раҳо мекунад. Пас аз кодексҳо низ ҳатман огаҳ бошед, хонед ва огаҳ бошед. инчунин замимаи муфид, ин замимаи гӯем ё ин ки тарҷумони русӣ, тоҷикӣ, англисӣ дар як, яъне се забон дар як метавонед аз тоҷикӣ ба русӣ англисӣ ё ин ки русӣ тоҷикӣ англисӣ, англисӣ русӣ тоҷикӣ хеле муфид аст, хеле барномаи хуб аст. гӯем чӣ барои фаҳмидани баъзе аз калимаҳо ё ин ки муошират хеле кӯмак мерасонад. фарҳанги забони тоҷикӣ. хубии ин барнома дар он аст ки шумо метавонед ҳам аз маънии баъзе калимаҳо огаҳ бошед, калимаҳои тоҷикӣ,
و اینچنین طریق این برنامه میتوانید روسی تاجیکی کلمه ها رو ترجمه کرده باشید. برای مثال میبینیم کلمه ابزار رو و معنی آن رو. خوب دوستان، این یک چند زمینه ها بود با زبان تاجیکی. لایک، شرح و کامنتاری شما رو انتظاریم. نویسید، با ما باشید. برای کار.